Салом алайкум. Алейкум салом ака. Чӣ хели нолграм? Рамад ака соз. Соз ака. Шигр кору боро. Рамад ака. Студия чӣ хел рафтеста? Студия ра фасон кардам, компютера сохтан, компютер микшер, има видео ҳама чи аппаратура овардан. Кора сар кунам бояд, баъди консерт мешава кор. Уже пол низ тайёра студия? Ништяк. Дараҷаи олиш дад. Хай наконец-то студияи хитона соҳиб шиден. Ба ҳазур дига ба фикрам чӣ зехоҳӣ запис мекунӣ, а? Ай рамазон айне. хай нағз мешава ки студия дорӣ, мақсад як ҷои отделни дорӣ ки уже текстота ба ҳазур бишинӣ бинависӣ ба батли дар пеш истодара. Видеои Мариора дидӣ, надидӣ? Охиронша дидӣ? Мақсад 17 марда батла мондан, чӣ гуфтанӣ? Соза. Тайёрира сахт бинем тамом. Ма хеле ку 200% тайёрам. Марио ҷон, Дударҷон, тайёрита фасон би, што би. Айти майдай Марио? Оо, Ахудо. тайёрита бобоги би. Мақсад то што мо як ҳафта пештар кардем, и ягон хетра смушад намекуна. Тайёрӣ рафтестай? Чанд мисра нависонди оли? Мумкинай нагум ака. Мумкинай нагӯӣ, не ки хай ягон мисраша мегуфтӣ зур мешӣ. Мисра ба фамиш ту хонаи ҳавлӣ мадоми калон. Ма киша ба қувват дорам ту боми ларзон. Басе ака. Ништяк. Чӣ? Мақсад чӣ хали батл пешниҳод мекунӣ ба мухлисора? Версус батл, минус батл, чӣ хали? Минус батл, версус батл. Кофе 3 в одном охӯрдагам. Оно хали ма ҳама в одном мекунам. Мақсад версус минус сеюмш чӣ меша? Сем раунд нест ака. Не, меги 3 в одном мекунам. Ам 3 раунд дар дуюмш кушид. Мақсад ягон идея, шоу пов ҳаста, я? Диёри арҷ. Диёри арҷ. Ништягай чӣ? Масъалаи мақсад Марио гуфт ки ма ай 0 грамм хали боварӣ надоштам ки нашуд ту дар любои условияи парво надорию, мақсад қабул мекунӣ любои условияша. Нашуд судя ба хулосае омадем ки ҳамин имрӯз пага ма аниқш мекунам, акаи Лирора интихоб кардем, акаи Равшана ҳамчун довар. Ту чӣ гуфтанӣ? Мисол 100% розии ки ҳамун довар меша? Тестами главне ҳамин бигзара. Ва результатша бубинем. Да, ман ва ҳамаи подписчикои канали Майдони батл ташнаи батлан. Мақсад мехоҳанд тезтар батли шумо бизгараву бубинем. Мақсад ай хотиррасон кардани ма довара ҳамияе ки мисол пага яке в случаи чиво мада проблема накунем. Мақсад ҳамунҷа довар чизе решат мекуна, мақсад касе брид гӯя ҳамун мебра, касе бой дод гӯя ҳамун бой мета. Самое главное, ам тенч справедливый шавад ҳамун. Хай то ҳозира ма айту уқа вай надидаму, чӣ меган? Хали норозигӣ баён кунӣ. Натури, а? Норозигӣ намекунам. Ама ништягая. Хай 17 март батл дар клуби Прайд. Ай шумо хоҳиш мекунам ки мақсад оли мо паблик чат надорем, каналмон ҳамагӣ 10,000 подписчик, 12,000. Пабликам дар кор нестаю, мақсад батла намешава афиша кунему дар шаҳр часпонда гардем. Ай шумо хоҳиш мекунем ки мисол ай худат, ай бачаҳои Rest Pro, ай Мариорам хоҳиш мекунем агар видеора диста боша батлтона реклама кунен дар инстаграмотон, дар ваётон вай кунен. Ман ирӯз як кор мекунам, мақсад ягон афиша тайёр кунам дар батлтон. Рӯзи рӯбарӯ 12 март Марио агар видеора диста боша, рӯзи 12 март худат кати Марио ҳозир шавен. Инами креслада мешинен, ранги эмигранту азиз. Я саволчабозӣ мекунем пешаи батл, мақсад пешаи батл рӯбарӯ да полни ма ваёи цензураро пешниҳодтон мекунам. Чизои цензураро пешниҳодтон мекунам.
чӣ хали меша чӣ хали намеша. Кстати гуфтанием ки плюси як одамро оварда метавонем халос. Мари одам гуфтум ина турам гуфтесам ки як одам зиёдтиш сумкати медроя. Хай моам охи ба як хулоса бием охи. Эй, ралика медрори ба ё Наврӯза? Ма ҳеҷ каса намедрорум очайдуру раликаю Наврӯзаю фарқ надора. Инами яташат медрори ё ки касера хай катид медрори бидрор. На ишқаваша на иша. Эпа. Наврӯз да я видео гуфт ки никта алиш мекунӣ. гапчап рафтеса олям амирӯз батл муайян мекунем. Мақсад ами совети ма агар дар корот боша ку додарҷон ами ника алиш накун. Вообще ты дар Тоҷикистон единственный в своём роде ки я никеай ки ихе бигирем маъне надора некеай дигар тараф бигирем ганда необычняй. Хулоса да мухлисот подписчико мо подписчикои худе чӣ гуфтанӣ? подписчикои майдони батлда гуфтанем ки бо подписатсия кунем колокольчика биҷиқен ҳар як навигариро биромад тамошо кунем. Батл натури зур мешава барое ки ман конкретно тайёрам ва тайёр кардастам дар болои корҳои худо кор кардастам. Майрӯҷон бояд бори дигар мегӯям тайёри таҷидӣ бики вақт лафасон бигзаронем. Хай тенҷ тайёри бики яки до каратам бой додӣ бо нагӯи бо бори судя накунӣ. Деюна би тайёри дад. Хорошо. Раҳмат 0 грамм барои вақт ҷудо карда омаданат. Короче миннатдорем ва батли бар ҳавора эшмоҷда дорем. Амун соати муайян нест. Соати батл? Соати батл соати 2 мешавад. Рӯзи 17 март соати 2 абед дар клуби Pride назди цирк батл 0 грамм versus Марио ки Марио versus 0 грамм реванш яъне як бори дигар батле ки укара чини дастат кайба ди қаръи кара дастат кош қатияй. Ҳама тарафа бародаро ки айватан дуран касе ки омадани шиди обязательно биё. Тамошо ки айпеши дига намудай бовар кун. Чем видео. Гап нест ва мувофиқи хоҳиши комментарчико ма ваъда додум ки дар комментария чӣ суханеро бинум ба қадри имкон ҷавоб мегӯм ва хоҳиши ҳамун комментарчикоро иҷро мекунам. Дар комментария хоҳиш кардан ки респект ғарибода битӣ. Ҳамара ҳар як видеода дар охириш як бор респект да ғарибо битӣ. Дар видеои ма ҳастаям тариё ки дар видеои ҳама видеотонда. Ҳама видеода комментария да хоҳиш кардиян ки дар ҳамин видео як охирда респект я ғарибода. Барои ҳамин респект ғарибо. Респект ғарибо бародаро зинда бошен. Дар батлам абдел нест саломои фасон. Боши брат.